Best Rap Stars Badik Dimogda Dushanbe Production Buyi Shamoloy Faizobodo Map Best Rap Stars Records Таркиёри кади гиряҳома кадам ҳалола да шаҳраки Файзобод садқа мешам да шамолат я бор тарафи танкароӣ кини шамолота бӯи ӯра ҳис кунам гулзор мекунам раҳота байни сиву чанд ҳазор мухлисе мара мешнава мегум ғамша намехрам дурӯғ мегум вешнама агар не мурдагием да ҳасрати дидораш ай сата синат болоҳай ӯ да хандаи ёраш идофи репам барои дарди мухлисим нестай барои тии бевафо ки ба ханда гӯш кадестай идоф дигахе мисраҳо медрояд да гӯшои ту дарди мара нишона мета наушникои ту тоқа овозомая мисраҳои ғамангезм дунё баларзамия ғам омада болошрезм фарқ байни маву ту ай осмон то замин буд орзуи ма тоқа туву ё синну ё самин буд ҳарки ёрӣ кади рафти маолиям ёри туям иқадихта зори маҳай неки ма зори туям чанд қадар нафрате дорум дӯстдоримай ӯ зиётай баъди гӯшиқи мӯи зарду чашмои сиётай ту биханма ба гирья шабо ма рӯз кунам ту хушбахшама да байни бадбахтиё рӯз кунам ту бугӯ ма безорам ма мегум зори туям ту шу дори фикр мекунам олиям ёри туям касе ҷота намегира ту хавотирам наша синат зангира қади ту дӯст намедора занша ту касе ҳастӣ ки дилма қатид гирифти бурди ту касе ҳастӣ ки да дохили дили ма мурди ӯ касе аст ҳама духтара да назарам шум кад ӯ касе аст ки рафтак ҳаёти ширин машҳур кад ӯ шукад не ки ваъдаш то охир да бари ма буд ӯ очаи ё сина ё самини зани ма буд орзуи ма буту ду кӯдаки ширин будак очаи ду кӯдаки зани ма шидақи будак ки имрӯз нафрати ма дунёра овард ба ларза имрӯз ай садои ма дили дилрабо метарса ки яке фош мекунам сири байни ҳардумона на шани шарафи ӯ на ай ма мемона кӯдаки дасту буда тарафи ки рафта боша чашмаша хишту нигоҳ кун аҳмият буде қоша як сир да байни ма ва ту мемона абадӣ бисёр чизора нагуфтай олии маҷнуни банги ту хиёнат кадӣ ву як бор ёдам накардӣ ҳама репон ба номат буд як таша аз ёд накардӣ бадик дига ба алам наменависа репоша дили ошиқи ма ту да нагуфтай хела гапоша ором нестам ин рӯзо ғамои ту хела киштам ма маҷнуни ту